соат ба вақти прогара соякас ва шумо барномаи хабари радио Озодиро тамошо доред. Нахуст нигоҳ меандозем ба сархати мавзӯи имрӯз 12 декабр. корманди бозрасии давлатии автомобилӣ як ҷон духтарро дар роҳи ҳисор пахш кард. Афсар худро гунаҳгор намедонад, ҷабрдида дар бемористон аст. маҷрӯҳии вай коси ҳамон духтарак ду ҷо кафидагӣ миёнаш камтар сараш осиб дорад. Покистон аз арзёбиҳои озодии динӣ департаменти давлатии амрико нороҳат аст. дар гузориши солона мавқеи Тоҷикистон тағйир наёфт, вазъи баъзе кишварҳо беҳтар шудааст. ҳомии ихроҷшудаи муҳоҷирони тоҷик Каромат Шарифов аз ҳукми Додгоҳи олии Тоҷикистон розӣ нест ва исрор меварзад, ки Русия ӯро нодуруст берун кардааст. асоси одамфурӯшӣ аст. фурӯхтани як шаҳрванди бегона ба Тоҷикистон. фалокат буд ё беэҳтиётӣ? бозрасии давлатии автомобилӣ ба тафтиши садама бо ширкати яке аз кормандонаш оғоз кардааст. ин дафъа ҷавон духтари 18 сола зери чархи мошини намояндаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ монд. саломатии Фараҳноз Раҳматова осеби ҷиддӣ дид. ронандаи мошин муолиҷаи ӯро бардошт гирифт. садама кай, дар куҷо ва чӣ гуна рух дод? Мирзонабӣ Холиқзод ва Барод Юсуфӣ таҳқиқ карданд. در همین گذرگاه راه ماشینگرد واقع در دهه چورکاران 3 کیلومتری شهر دوشنبه هنگام شب چند روز قبل پرپرشکی بازرسان دولتی شهر حصار یکی از ساکنان همین دهه فرهناز رحمت و را میزند که فعلا در بیمارخانه قره‌بالای شهر دوشنبه مراقبت پزشکان قرار دارد. این حادثه در حالت رخ داده است که به قبل خود پرپرشکی کلان بازرسان دولتی ناحیه حصار غلام غفار هنگام شب بود و از بس که طریق ماشینا خیلی چراغان بود و اون نتوانست است تا اندازه خودش را اداره کند و هنگامی که این راهگذرها از اینجا میگذاشتند در اینجا اصابت میکند. اما قریبی آرامگاه آرامگاه سفرعلی کنجای فاسکو بله روبروی همینجا با یکی از ما این راه بدیان و ارتش شانی فرها من ندیدم موندم یکی از بارا همین پیدا شدن در روی راه گرچند که وام کردیم تورم زام کردیم اما آخری ماشین در رسیده. طوری که شاهدان میگویند که فرهناز رحمت و را هنگامی که این ماشین میزند تقریبا تا این اسگاه یعنی تا 5 متر با خودش میکشد و میبرد. حالا طوری که پزشکان بیمارخانه قره‌بالا گفتند میان فرهناز 18 ساله از دو جایش کفیده است و هنگامی که او به زمین برمیخورد سرش نیز آسیب جدی میبیند. تنها بعد از 3 روزی که او در بیمارخانه بستری بود به خود آمده است و حالا طوری که نزدیکانی به ما گفتند به طور پراکنده صحبت میکند، هنوز حواسش نیز جمع نشده است. مجروحی وی کوسی همون دخترک دو جا کفیدگی میانش کمتر سرش آسیب دارد. بعدی 2 روز 3 روز در وزنی خانه بود، حاضر پلات گذراندن بهتر خیلی. طوری غفار غلام در صحبت تلفنی با ما گفت حالا نسبت این حادثه تفتیشات ادامه دارد و او میگوید که در این کار خودش را چندان گناهکار نمی‌حسابد و به قبل خودش یک فلاکتی بوده است که از زیر پا خسته است. همون آدم با ما حاضر یاردم داشته در تمام همین نظارتی که حاضر همون مقصدی که چیزی که در کار است برای همین دخترک همین شفیار همین گهی باش خاصه در همین کار. فعلا در نسبت این حادثه تفتیشات شروع شده و از طرف مفتشان بازرسان دولتی اتومبیلی شهر حصار مورد تحقیق و بازجویی قرار دارد و آنها گفتند که تنها پس از انجام پوره این تفتیشات به مطبوعات خبر خواهند داد. дар воқеъ на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар Қирғизистон низ пои маъмурони мақомоти интизомӣ зуд ба қазияҳои ҷанҷолӣ кашида мешавад. дирӯз додгоҳе дар Бишкек шаҳрванди Қирғизистон Марс Бодошевро барои арӯсрабоӣ ва куштор 20 сол ба зиндон маҳкум кард. ин мард моҳи майи имсол Бурулай Турдалӣ 19 соларо дар идораи пулис бо зарби корд ба ҳалокат расонд. пеш аз ин волидони духтар ба пулис дар бораи рабуда шуданаш хабар доданд. пулисиро мошини Бодошевро дар канораҳои Бишкек манъ кард ва онҳоро ба идораи пулис овард. дар идораи пулис Бодошев барои суҳбат бо Бурулай иҷозат гирифт ва баъдан ба ӯ ҳамла намуд. ин ҳодиса ва хунукназарии пулис дар ҷомеаи Қирғизистон баҳсҳои тундеро ба бор овард. аммо зоҳиран то ба ҳол мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба кӯмакхоҳии занони қирғиз аҳамият намедиҳанд.
بیایید این نوار برنامه تلویزیون قرقیزستان را بدون شرط تماشا کنیم که در آن افسران پلیس فیقان زن را نادیده می‌گیرند. Брат с женой ругается. Откройте двери. Я вдруг его убивают там. Брат с женой ругается. Да, открой двери. По-хорошему открой. Сейчас на наших. На камеру снимайте. Успокойся, Виктор. На камеру снимайте. Документы можно, пожалуйста, ваши? Шеф, я же говорю, там брат с женой ругается. Не снимайте, пожалуйста. Нет, без камеры. А ну так подойди, братан, без камеры. Все, пойдем. Только пусть уберет, да? Не, он со стороны, он подходить не будет. Успокойтесь, пожалуйста. Это моя жена, брат, моя жена. Бля, там. Все нормально, что вы хорош снимать уже? Чего вы так снимаете? Фиксируйте просто, зачем снимать меня? Ты меня зачем снимаешь? Так. Меня ты зачем снимаешь, братуха? Азиат, у нас с тобой уже было просто... بالاخره کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی راننده قرقیز را که ماشین بدواهی داشت آزاد کرد و زن هم رسما عریضه ننوشت. ولی بعد پخش این نوار وزارت کارهای داخلی قرقیزستان به تفتیش حادثه آغاز کرده است. ضمناً طبق نتیجه تحقیقات نهاد امبودسمن قرقیزستان همه ساله در این کشور حدود 8000 دختر دزدیده می شود که بیشتر آنها مورد خشونت و آزار قرار می گیرند. 80% دزدیده شده ها مجبور می شوند که همسری را بپذیرند و تنها 20% امکان می یابند که فرار نمایند. رو می‌رویم به موضوع دیگر. روزی گذشته وزیر خارجه آمریکا مایک پومپئو درباره گزارش سالانه دپارتمنت دولتی این کشور اوید به آزادی‌های مذهبی معلومات داد. در بازگزاری امسال موقع تاجیکستان تغییر نکرده است در حالی که وضع همسایه کشور آن بهتر ارزیابی شده است. محتوای گزارش دپارتمنت دولتی را خرامان بقازاده ارائه می‌کند. нахустин бор дар 12 соли охир дар гузориши солонаи департаменти давлатии амрико оид ба озодиҳои динӣ узбекистон аз гурӯҳи кишварҳои мавриди нигаронии хос берун шудааст. вале тоҷикистон имсол ҳам дар ин феҳрист боқӣ мемонад. департаменти давлатӣ гуфт узбекистонро ҳамакнун дар қатори кишварҳое арзёбӣ мекунад ки дар феҳристи кишварҳои вижаи мавриди назар шомил шуданд. дар ин гурӯҳ инчунин имсол русия ҳам ворид шудааст. вазорати умури хориҷии амрико мегӯяд дар русия даҳҳо гурӯҳҳои диние ба мисли шоҳидони яҳво, баптистҳо, лютеранҳо ва дигарон мавриди ҳадаф қарор доштанд ва аз соли 2016 дар ин кишвар фаъолияти созмонҳои миссионерӣ ё мубаллиғони гурӯҳҳои динӣ дигар мавриди пайгарди ҷиноӣ қарор гирифтанд. гузориши департаменти давлатӣ дар бораи озодиҳои динӣ дар саросари ҷаҳон ҳамасола шуруъ аз соли 1998 таҳия мешавад. кишварҳои вориди ин гузориш вобаста ба он ки дар сатҳи боло қарор доранд ё поин метавонанд мавриди таҳримҳои иқтисодӣ қарор гиранд. котиби давлатии амрико майк помпео рӯзи сешанбе дар вашингтон гуфт имсол дар мувофиқа бо конгресс ва гурӯҳи кишварҳои мавриди нигаронии хос покистон ҳам шомил шудааст. чунин мавқеи исломобод дар ин феҳрист ба он маъност ки покистон мавриди таҳримҳои амрико қарор мегирад. дар покистон ки бахши аъзами сокинонаш сунни мазҳаб ҳастанд, созмонҳои ҳомии озодии баён дар робита бо шеваи бархурд бо ақалиятҳои мазҳабӣ аз ҷумла шиаҳо, аҳмадиҳо ва масеҳиён изҳори нигаронӣ карданд. чунин арзёбиҳои департаменти давлатӣ боис ба эътирози ҳукумати покистон шуд. дар изҳороти вазорати корҳои хориҷии покистон субҳи 12 декабр ин арзёбиҳо ҳамчун тасмими якҷониба ва дорои ангезаҳои сиёсӣ рад шудааст. вазорат навиштааст ки покистон як кишвари бисёр мазҳабӣ буда ҷомеаи гуногунандеж дорад ва намояндагони динҳои мухталиф дар якҷо зиндагӣ мекунанд. дар феҳристи кишварҳои поймолкунандаи озодиҳои динӣ қарор додани покистон равобити миёни вашингтону исломободро мушкилтар мекунад. вашингтон гуфтааст ки ин тасмим бештар ба он хотир гирифта шуд ки покистон барои иҳонат ба арзишҳои дини ислом ҳукми марг ҷорӣ кардааст. дар миёни кишварҳои дигари мавриди нигаронӣ хост ки даст ба нақзи мунтазам ва доимии озодиҳои динӣ мезананд чин, эрон, мианмар, кореяи шимолӣ, судон, арабистони саудӣ, тоҷикистон ва туркманистон ном бурда мешаванд.
бозам бармегардем ба Тоҷикистон. Як сокини ноҳияи ҳамадониро бо иттиҳоми заҳролуд кардани ҳамсар ва ду фарзандаш ба ҳабс гирифта. моҳинави 6 сола ва басгули 3 сола моҳи июл ва Қурбонали Нуралиев дар аввали моҳи сентябри имсол даргузашта. Ҳабси Мавлуда Одилова пас аз ташхиси дубораи ҷасадҳо сурат гирифт. Одилова дар оғоз ба кардаи худ иқрор шуда буд, баъдан онро инкор кард. Бинобар ин доистони вилоят ҳодисаро дубора тафтиш намуд. мақомот баъди таҳқиқи ҳодиса муайян карданд Қурбонали Нуралиев аз истеъмоли як нав заҳре ки бештар дар пахтазор истифода мешавад даргузаштааст. Одилова гуфт худро гунаҳгор намеҳисобад, чун наметавонист қасди ҷони фарзандонаш кунад. Додгоҳи олии Тоҷикистон аризаи даъвогии Каромат Шарифов раиси ҷунбиши муҳоҷирони кории тоҷикро бо судури ҳалномаи худ бетағйир гузошт. ин ҳомии ҳуқуқ мегӯяд нисбати қарори мазкур норозӣ аст. Мирзонаби Холиқзод дар як суҳбати вижа аз Каромат Шарифов дар бораи иқдомҳои баъдиаш суол кард. баъд аз суди олӣ раёсате ки президиуми суди олӣ верховни суди Тоҷикистон суди олӣ инам ҳаст ки як бозича мешавад, локин он фактое ки овард суди олӣ мо фикр ҳама ин нодуруст аст. хотя би рақамҳоро дуруст монед. ҳамаи далелҳои мо буданд ки ҳамин суд ҳал мекард ин шаҳрванд нест. ҳарчандам ки зодаи Тоҷикистон бошад ин шаҳрванд нест, чунки зодаи ҷумҳурии Тоҷикистон вай нест. гӯем ки баъд аз ин мувофиқи тамоми талаботое ки ҳаст дунявӣ бояд ба раиси суд председатели суда верховного Тоҷикистона ина мо мегузаронем. ин муллатҳои 2 моҳ мумкин 3 моҳ гузарад, ино мумкин аст дар байни 10 рӯз бинанд. пас аз ин вақте ки мо бо ҳама ин ҳуҷҷатҳое ки ҳаст бо вакилони худ ки дар Европа ҳастанд, Европа барои Тоҷикистон ин қисми европаӣ ҳисоб намехӯрад ва КПЧ это комитет по правам человека, комитаи ҳизби инсон дар назди он ва дар ҳимояи инсон ки дар онҷо мисол садҳо муроҷиатномаи тоҷикон ҳастанд, онҳо ҳам интизори ин ҳастанд ки дар онҷо мо ҳамаша мегузаронем. ҳамаи далелҳое ки буд рафтану асоси ин одамфурӯшӣ аст, фурӯхтани як шаҳрванди бегона ба Тоҷикистон. ҳадафатун чӣ аст бо ин муроҷиатҳо? шумо боз мехоҳед баргардед ба Русия? история савола метиҳам. ман метонистам дар рӯзи аввал омадан ҳама интизор буд Тоҷикистон ки ягон баҳс ба нагзарад. ман аз рӯзи аввал гуфтам ки миллати ман дар ҳолати вазнин аст. миллати ман аз ҳама миллати поймолшудаи имрӯза дар давлати Русия ҳамчун давлатое ки дар СНГ ҳастанд, собиқ СНГ гардидам. ман ҳамина мондам гуфтам дар ҳолати таҷовузи духтари тоҷик ба турма партофтани сатроди полисияи Русия, баровардани ҷамшод, бардом кардани тоҷик, дигар ҳолатҳое буданд ки судо буданд, надодани музди кори оно, нисбати ҳабсхонаҳо, питкое ки га мезанем зиёд буданд. ва агар имрӯз Каромат Шарифов дар чунин ҳолат мемонд, мумкин баъд аз 1 сол 2 сол бизанем чаро он хомӯш шуд. баргаштани ман маъное надорад ки ман баргаштам ки як Россия давлати зебо аст, давлати боитарин аст, ман давлати нафақа мегирам. не, баргаштани ман фаҳмондан асосан ба собиқ давлатҳои СНГ ва худам ба роҳбарияти Русия ба имрӯзаи система ки тоҷик баргашт. бисёр муҳоҷироне ки аз Русия бармегарданд дар суҳбатҳо ба мо мегӯянд ки будани Каромат Шарифов дар Русия ба суди шаҳрвандони Тоҷикистон, муҳоҷирони Тоҷикистон аст. инҳое ки бармегарданд назди шумо мебиёнд, бо шумо суҳбат мекунанд, мулоқот мекунанд, мушкилашонро ба шумо дар ин ҷамъ дар миён мегузоранд. вомехӯрем бо қисмҳои сайтҳои бисёрашон ва қисмҳои интернетӣ мо ҷавоби саволи калон дорем. ҳамон саволое ки дар Русия буд маро мезананд, маро мекӯбанд, билети маро агар хабар ба наздикӣ чандин бадбахтҳо аз тоҷикон дар Русия як фирма кушоданд бо ном бо дастгирии Каромат Шарифов. барои баргаштани Каромат Шарифов нархи билет арзон шуд. онҳо фурӯхтанд, фреб доданд, онҳо омуданд. мо муроҷиатномаи навори кардем ба видеоӣ инам гузарондем, бо дастӣ нависта гузарондем. чаро ҳукумати Тоҷикистон намояндаи баъд пеши ин корро нагирад? Каромат Шариф дар худи Тоҷикистон аст. шакли комили ин суҳбатро метавонед дар Озодии видео канали мо дар YouTube тамошо кунед. бинандагони азиз, шумо зиёд дар бораи сарнавишти Каромат Шарифов аз мо суол мекардед ва аз ин мусоҳиба метавонед ба суолҳои зиёди худатон посух дарёфт кунед. бо ин матлаб барномаи имрӯзи хабариро ба поён мерасонем. бо сипос ба ҳамаи онҳое ки дар ин 15 дақиқа моро ҳамроҳӣ мекунанд. шуморо фарду субҳ бо хабарҳои тоза мунтазир мешавем. нахуст навиди бомдодӣ тақдиматон мегардад ки албатта тозатарин хабарҳоро дар бар мегирад ва боварӣ дорам чун ҳамеша дар навиди бомдодӣ ҳамроҳи мо хоҳед буд. то он дам худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошед.